салом дӯстон, хандаи мо зиёд бошад то умр мо зиёд бошад. меравем бо омӯзиши калимаҳои забони англисӣ. сар мекунем ханда, laugh, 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 laugh. такрор мекунем laugh, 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 laugh. гирья, crying, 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 crying. такрор мекунем crying, crying, crying. намехоҳем ки гирья кунем, аммо дар хотир гирем. crying. хашму ғазаб, anger, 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 anger. тарзи нависша ҳатман дар инҷа нигоҳ мекунем ва навиштана фаромӯш накунем. хушбахт, happy, happy. такрор мекунем happy, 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 happy. доим хушбахт бошем. ягон гапи безеб гуфтӣ, ҳамеша мегӯянд ака девнаи? crazy, crazy, crazy. такрор мекунем crazy, crazy, crazy. хоҳару бародарои гиромӣ, ҳамагӣ 5 калима пеш аз қоб ва саҳар ҳатман такрор кунед. боварӣ дорам 100% ҳам кафолат медиҳам ки дар хотиртон мемонад. баъдан мебинед ва раҳмат хоҳед гуфт. Thank you.